салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 14 апрел ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Дар Олмон тарафдорони эътилофи нирӯҳои оппозитсионии Тоҷикистони нав дар баробари сафорати Тоҷикистон дар шаҳри Берлин намоиши эътирозӣ ташкил карданд. Шарофиддин Гадоев, раиси созмони гурӯҳи 24, дар суҳбат бо Озодӣ гуфт, эътироз бо талаби озодшавии зиндониҳои сиёсӣ дар Тоҷикистон, хатми шиканҷаи маҳбусон ва истеъфои ҳукумат баргузор шуд. Ба иддаои ӯ ин маъракаро аъзои созмонҳои гурӯҳи 24, Ватандор, Озодӣ ва адолат ва Эҳёи Тоҷикистони нав, ки дар хориҷи кишвар амал мекунанд, ташкил карданд. Вай гуфт, дар ин эътироз шаҳрвандони Тоҷикистон аз Олмон ва дигар нуқоти Аврупо даъват шуданд. дар як суҳбати рӯзи душанбе сафири Тоҷикистон дар Олмон Малик Шоҳнеъматов ба радиои Озодӣ гуфт, ин намояндагии дипломатӣ кори худро ба таври маъмулӣ пеш мебарад ва ҳар амале дар беруни ин сохтмон баргузор мешавад марбут ба қонунҳои кишвари Олмон аст. баъди моҳи март кушта шудани муассиси созмони гурӯҳи 24 Умаралӣ Қувватов дар Туркия, аъзои ин созмон дар муқобили консулгарии Тоҷикистон дар Истанбул ҳам эътироз карда буданд. ахиран додгоҳи ноҳияи шаҳри Тузи вилояти Хатлон як сокини ҷавони ин ноҳияро, ки аз роҳ ба Сурия пушаймон шуда баргаштааст, аз ҷавобгарӣ озод кард. Парвиз Набиев дар суҳбат бо радиои Озодӣ нақл кард, ки замони дар муҳоҷирати кори дар Русия буданаш тавассути мубаллиғони интернетии ҷиҳод ба Туркия роҳ ёфт. баъди 50 рӯзи таҳсил дар мадрасаи Имом Бухорӣ, ин ҷавон дарк кардааст, ки онҳоро барои ширкат дар ҷангҳои Сурия омода мекунанд ва тасмим гирифт аз роҳаш баргардад. падари Парвиз, ки пайваста бо писараш дар тамос будааст, бо тақозои мақомоти амниятии Тоҷикистон аз ӯ ҳамеша талаб мекард, ки баргардад. او مصلحت میکردیم ما خودمون رفته عرض کردیم شکایت کردیم بچه ما خیلی شکایت کردن همون مسئله شکایتی من هر یک تلفن میکرد بود پسر گشته بیا که میگفتیم دعوت میکردیم مقصد که شما در روی خطا رفتید گفته هم خیلی 5-6 ماه در موبایل گذشت من بعد گشته اومد از من مثلا پیمان کردم. дар саррофиҳои Тоҷикистон дубора болоравии қурби доллари амрикоӣ мушоҳида мешавад. мушоҳидаҳо нишон медиҳанд, ки баъди як моҳи оромиш доллар дар баробари пули миллии сомонӣ боло рафта 6 сомонию 33 то 35 дирҳамро ташкил медиҳад. саррофон мегӯянд, ин қиматро бо мувофиқа бо бонкҳои кишвар муайян карданд. бонки миллӣ ин вазъро ҳанӯз шарҳ надодааст. коршиносон мегӯянд, ин раванди табиӣ буда пеши роҳи бозорро гирифта намешавад. ҳанӯз моҳи пеш Бонки Миллии Тоҷикистон дар пайи болоравии бесобиқаи доллар ва кампайдо шуданаш дар саррофиҳои кишвар ва бозори асъор дахолат кард ва арзиши болотарини онро 6 сомонию 26 то 29 дирҳам муайян намуд ва фурӯши арзи хориҷиро танҳо бо бонкҳои тиҷоратӣ маҳдуд кард. он вақт масъулин гуфтанд, ки болоравии қурби доллар ба мизони камшудаи интиқоли пули муҳоҷирон ва бӯҳрони идомаёбандаи иқтисодӣ дар Русия иртибот мегирад. дар душанбе ба номи Муродуллоҳ Шерализода, нахустин сардабири нашрияи Садои мардум ва вакили шӯрои олӣ, ҷоизае таъсис ёфт. ин ҷоиза аз 5000 сомонӣ иборат буда, ҳар сол ба онҳое дода мешавад, ки кори вакилони парлумонро бозтоб медиҳад. Муродуллоҳ Шерализода соли 1992 дар саҳни ҳавлии парлумон паронда шуда буд ва то ҳанӯз исми қотили ӯ мушаххас нашудааст. дар маросиме ба муносибати 70-солагии зодрӯзи ин журналист ва сиёсатмадор дар душанбе аз қатли хунини ӯ ба унвони нахустин қурбонии остонаи ҷанги 5-солаи шаҳрвандӣ ёд шуд. Муродуллоҳи Шерализода талош варзиданд, ки сохти конститутсионӣ дар Тоҷикистон, дар кишвари азизи мо устувор бимонад ва таҳаввулоти ҷомеа бидуни бархурди хунин сурат бигирад. ва аммо афсӯс, ки худи ин нафари инсонгаро аввалин шаҳиди ин ҷанги бемояи одамхор гардид. дар натиҷаи ҷанги дохилии Тоҷикистон солҳои 1992-1997 на камтар аз 150 000 шаҳрванди Тоҷикистон кушта шудааст. донишмандон дар Тоҷикистон 14 апрел рӯзи илми тоҷикро таҷлил карданд. дар маросиме дар фарҳангистони улуми Тоҷикистон олимону пажӯҳиҷгарон дастовардҳои илми тоҷикро дар як соли гузашта дар соҳаҳои
кайҳоншиносӣ, кимиё, биология ва зилзилашиносӣ таъкид карданд. فرسال در فرانسه منو بخشیده به جرم آسمانی پلانت خوبترین گراسیموف و چوباروف که پیشتر سر داده بودن این کشتی در همون سطحی همون سیار پلانت رسیده بود جرم آسمانی و این در اکادمی علم و در همه رسانه‌های خبری جمهوری تاجیکستان علاقه و این خود را یافته بود یعنی نشر خودش در میان دستاوردهای دیگری یکسان‌های فیلمی تاجیک تأسیس خریطه زلزله تاجیکستان و ایجاد دستگاه روز فیلمی تاجیک که همه سال 14 اپریل تشکیل می شود و افتخار زادروز نویسنده و متفکر تاجیک صدرالدین عینی گذاشته شده است. و برای دریافت ویدیو و خبرهای بیشتر سریع بزنید به سایت اینترنتی رادیو آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیو آزادی برای تلفنی همراه.